маоши аз ҳама калонтарин дар олами варзиш ин маоши футболбозон мебошад. аммо ҳамаи бозингарон хуб мефаҳманд ки онҳо максимум то 40 солагӣ чунин маоши калон гирифта метавонанд. аммо агар ту буфон бошӣ, пас то 50 солагӣ. бинобар ин футболбозон пешакӣ маоши худро ба бизнесҳои гуногун маблағгузорӣ мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки худро дар дигар соҳаҳо бисанҷанд. дар ин видео мо оиди шавқовартарин ва сердаромадтарин бизнеси футболбозон нақл хоҳем кард. пеш аз оне ки оғоз кунем, дар комментарӣ нависед ки агар шумо 10 миллион доллар медоштед, чӣ гуна бизнес мекардед? навиштед. ин тавр бошад, сар мекунем. қариб дар ҳамаи дастҳо ва хусусан топ дастҳо якчанд футболбозоне ҳастанд ки ресторан ё бар доранд. аз чӣ сабаб бошад ки чунин бизнес байни футболбозон ва тренерон хело машҳур аст. ҳамчунин меҳмонхонаҳо ва бренди либосҳо низ ба ин рӯйхат дохил мешаванд. бале, чунин футболбозоне ҳастанд ки дар бизнеси худ аз футбол дида бештар маблағ ба даст меоранд. аммо чунин нафарон каманд. бинобар ин дар имрӯза видео мо оиди чунин бизнесменҳо нақл хоҳем кард ва бизнесҳои дар ҳақиқат шавқоварро дида мебароем. вале пеш аз сар кардан хотиррасон мекунем ки сарпарасти видеоҳои мо ширкати 1x мебошад. футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди ташвиқ дар аввалин пардохтатон метавонед то 100 доллар туҳфа гиред. маълумоти пурра дар комментария. аз ҳама мисоли хуби бизнеси муваффақ маблағгузории Матео Фламиниро шуморидан мумкин аст. бозингари фаронсавӣ футболбози Хетафе аст, аммо алка як сол аст ки ба майдон намебарояд. рости ин чиз ӯро сахт хавотир намекунад. гардиши буҷети ширкате ки Фламини роҳбари он аст дар як сол 30 миллиард евроро ташкил мекунад. бале, шумо шунидед, 30 миллиард евро. соли 2008 Матео ҳамроҳ бо дӯсти химики худ Пасхуале Гранате ширкати GF Biochemicalро созмон дод. Фламини ба маблағгузорӣ ҷавоб мегӯяд, Пасхуале бошад барои идея. 7 сол оиди ин ширкат касе хабар надошт, ҳатто дар оилаи Фламини ин чизро намедонистанд. аммо соли 2015 ҳама ҷаҳон ин ширкатро шинохт. GF Biochemical тавонист миқдори зиёди нефти аз ҷиҳати экологӣ тозаро истеҳсол кунад. ширкати Фламини ба чунин дараҷа баромад ки бо як қатор давлатҳо ҳамкорӣ мекунад. вақте маблағи калон сарф мекунӣ, ҳеҷ гоҳ натиҷаашро намедонӣ ва ин стресс аст. аммо ҳатто дар оғози кор ман мақсади сарватманд шуданро надоштам. ҳатто агар як қисми маблағамро бозпас гардонида метавонистам, ман розӣ мешудам, гуфта буд футболбоз дар интервюи худ. дар ҷаҳони биохимия ҳама номи Фламиниро мешиносанд. ӯ ҳамеша дар формулаҳо иштирок мекунад ва нуқтаи назари худро оиди ҳолати экологӣ дар ҷаҳон баён мекунад. бояд гуфт ки бе ҳамдастагони худ дар Арсенал Матео шояд наметавонист муваффақ гардад. якчанд сол пеш ба бизнеси ӯ Каселни, Клиши, Озил ва Расицки маблағгузорӣ карданд ва фикр мекунем ки ҳоло аниқ аз ин чиз розиянд ва хурсанданд. мо бошем мехоҳем ки шумо бо дастгирии канал моро хурсанд кунед. инҷо сухан оиди пул намеравад, аз шумо обуна шудан ва аз мо бошад видеоҳои босифат. бад нест, бо ҳамин нақша корро идома хоҳем дод. боз як футболбозе ҳаст ки тавонист аз ҳисоби нефт маблағи калон ба даст орад. рости инҷо сухан умуман оиди эколога намеравад. истораи ҳақиқии шахтёри Дане солҳои 2000 Жулиус Агахова аз Нигерия буд. пас аз Украина ӯ ба Премер Лигаи Англия рафт ва он ҷо кораш барор нагирифту ба Украина баргашта ва карьерашро инҷо дар 31 солагиаш тамом кард. баъдан карьераи бизнесменро оғоз кард. дар аввал Жулиус барои сохтани хонаҳо дар ватанаш маблағгузорӣ кард. баъдан дар Лондон ва сипас маблағгузории ҷиддиро ба ширкатҳои газу нефти ProLight Energy оғоз кард. ҳоло ҳамӯ дар ин ширкат директори иҷроия аст. дар ҳисоби банкии Агахова на камтар аз 100 миллион доллар аст. барои футболбозе ки дар Украина бозӣ кардааст, ин маблағи кам нест. бале, Робби Фаулер легендаи Ливерпул аст, аммо зери ин ном на танҳо футболбоз, балки бизнесмени калон низ фаҳмида мешавад. сарвати Фаулер бештар аз 100 миллион долларро ташкил мекунад. бизнеси ӯ асосан фурӯхтан ва ба иҷора додани хонаҳо ва қасрҳо мебошад. футболбоз чунон дар ин соҳа пешравӣ кардааст ки ҳатто академияи хонаҳо дорад. курси омӯзишии серӯза дар он ҷо 1500 евро мебошад. Фаулер боз як бизнеси дигар дорад. ӯ ба парвариши аспҳои зотӣ машғул аст. аспҳои ӯ дар Британия яке аз беҳтаринҳо ба ҳисоб мераванд ва онҳо зуд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ғолиб мегарданд. шавқовар аст ки Робби ба он нигоҳ накарда ки аз асп метарсад ва аз он аллергия дорад, ба ин бизнес машғул аст. аммо чӣ тавре ки мегӯянд, пулҳо бӯй надоранд. мо дар замони технология ва интернет зиндагӣ мекунем ва бинобар ин бисёре аз футболбозон ба ин бозор ҳам дохил шудаанд. яке аз пешрафтаринҳо дар ин соҳа ин Роберт Левандовски аст. ӯ ба лоиҳаҳои интернет, платформаҳое ки дар он одамон маҳсулоти фермериро харида метавонанд, сомонае ки дар он духтарон нархҳои кошонаҳои ҳуснро бо ҳам муқоиса карда метавонанд, сомона барои фурӯши либоси арӯсӣ ва гулдаста маблағгузорӣ мекунад. ҳамчунин Криштиану Роналду низ ҳамин хел сомона дорад. сомонаи ӯ мобито имкон медиҳад ки нархи беҳтарро барои маҳсулот дар мағозаҳои наздиктарин пайдо кунад.
ҳамчунин Роналду барои телефон якчанд бозӣ ва барномаҳо дорад. Мисол Роналду Kick and Run, CR7 Selfie. ҳамчунин набояд фаромӯш кард ки Роналду бренди либос, меҳмонхонаҳо ва ресторанҳо дорад. Аз рекламаҳо низ ӯ пули калон мегирад. ба истеҳсоли бозиҳо ҳамчунин Жерар Пике ва Златан Ибрагимович низ маблағгузорӣ мекунанд. Ана Иньеста бошад ба стартапи First Vision маблағгузорӣ кардааст. идеяи ин лоиҳа истеҳсоли мини камераҳо ки дар либоси варзишгарон часпонида мешавад ва ҳама чӣ гӯё аз чашми варзишгар пахш мегардад. агар ин маблағгузорӣ ҳоло ба Иньеста фоида наоварда бошад, пас заводи майи ӯ ки ҳар сол зиёда аз 1 миллион зиёдтар май истеҳсол мекунад, дар тамоми Аврупо хело машҳур аст. ба ҳамин тамом дӯстон, агар видео ба шумо писанд омода бошад, ҳатман лайк кунед ва дар канал обуна шавед ки аз видеоҳои ояндаи мо қафу намонед. бо шумо буд Мирзоёр Гайров. Хай